черная дыра, яъне сурохи сиёҳ чия ва чӣ сирҳоя ба худаш пинҳон мекунад? Биёен мефаҳмем. Ситораи калоне ки тамоми сӯзишвория сарф кардагиай метавонад ба як намуди материя аз ҳад наздик шавад, ки барои пайдоиши ин қисмати каҷшудаи коинот зарур мебошад. ситора зери вазни худ поён меафтад. дар давомнокии кайҳон вақта тарафи худаш мебарад. майдони гравитатсионӣ як намуд сахт мешавад ки ҳатто нур дигар аз он баромада наметавонад. дар натиҷа раёне ки пештар дар он ситора ҷойгир буд тамоман сиёҳ мешавад. ана ҳамин сурохии сиёҳ ном дорад. одатан дар сохтори сурохиҳои сиёҳ қисмҳои берунӣ ва дарунии вая фарқ кардан мумкин аст. сатҳи берунии сурохиҳои сиёҳро уфуқи ҳодисаҳо меноманд. ин сарҳади сферикие ки дар ӯ мувозинат байни қувваи майдони ҷозиба ва қувваҳои рӯшноӣ ба даст оварда мешавад. кӯшиши тарк кардани сурохии сиёҳ агар аз он уфуқи ҳодисаҳо убур кунад дигар гирехтан ғайриимкон хоҳад буд. неки як олим кашф кард ки уфуқи ҳодисаҳо ба энергия пур карда мешавад. ба шарофати эффекти квантӣ дар он ҷараёнҳои зарраҳои гарм ки ба коинот паҳн мешавад пайдо мешавад. ин падидара ба номи назарияи физикии британиёӣ Стивен Ҳокинг ки онро тавсиф карда буд радиатсияи Ҳокинг меноманд. сарфи назар аз ӯе ки материя наметавонад аз горизонт берун равад, ба вуҷуди ин сурохии сиёҳ бухор шуда ба мурури замон он ниҳоят массаи худро гум мекунад ва нест мешавад. не ки ин шиддат барои сурохиҳои сиёҳи астрономӣ ҳичи нест. даже агар мо фарз кунем ки ба сурохиҳои сиёҳ ба массаи 10 массаи офтоби ҷараёни материя ва радиатсия вуҷуд надорад, замони таназзулии квантии вай ба таври даҳшатовар тӯл мекашад. он аз умри коиноти он бештар аз 65 дараҷа зиёдтар аст. ин маънои ӯ дорад ки чунин ва бештар азим сурохиҳои сиёҳ амалан абадӣ мебошанд. барои полни худ пароканда шудан дар тӯли умри коинот массаи сурохии сиёҳ бояд камтар аз 1 миллиард тонна бошад. гарчанде ки чунин сурохиҳо аз ҷиҳати назариявӣ имконпазиранд, ягон мушоҳидае вуҷуд надорад ки мавҷудияти ӯа нишон диҳад. дар охири моҳи январи соли 2014 дар arxiv.org нашри кори Стивен Ҳокинг пайдо шуд, ки дар уҷа ӯ пешниҳод кардааст ки аз консепсияи уфуқи рӯйдод даст кашад. сарҳадои расмии сурохиҳои сиёҳ ки мавҷудияти он дар доираи назарияи нисбият пешбинӣ шудааст. ин барои ҳалли проблемае ба ном фаервол анҷом дода шудааст, ё ин ки деворҳои оташ ки дар чороҳаи механикаи квантӣ ва назарияи нисбият ба вуҷуд меоянд. сипари сурохиҳои сиёҳ ки як падидаи гипотетикӣ мебошад ки дар он нозире ки ба сурохиҳои сиёҳ меафтад дар наздикии уфуқи ҳодиса бо квантҳои энергияи баланд дучор мешавад. ва проблема дар ин ҷае ки мо аниқ гуфта наметавонем ки агар яке мо дар ҳамуҷа биғалтем чӣ гап мешавад. оё маълумот дар бораи мо абадан гум мешавад ки хилофи назарияи квантӣ аст, ё нозири беруна то ҳол дар бораи ҳолати мо маълумот мегирад. не ки ҳамин намуд қонунҳои физикиро вайрон мекунад ки мувофиқи он ҳеҷ чиз аз уфуқи ҳодиса берун биромада наметавонад. аз ин рӯ пешниҳод карда шуд ки уфуқи рӯйдодҳо ба уфуқи ба истилоҳ намоён иваз карда шавад. идеяи Ҳокинг дар бораи даст кашидан аз уфуқ ба манфиати уфуқи намоён нав нест ва қаблан аз ҷониби олимони кишварҳои гуногун пешниҳод карда шуда буд. ин кор як бори дигар нишон медиҳад ки сурохиҳои сиёҳ то ҳол ҷавобҳои зиёде доранд ки табиати онҳоро шарҳ медиҳад. назарияҳои замонавия такмил додан лозим аст ки инчунин маълум аст ки сурохиҳои сиёҳ ҳам мисли бадани тафсон шуо медиҳанд. бинобар ин тааҷҷуб нест ки барои тавсифи хосиятҳои он термодинамика истифода бурдан оқилона аст. агар ҳарорат мавҷуд бошад, он гоҳ объект бояд энтропияи муайян дошта бошад. идеяи энтропияи сурохии сиёҳро физик Яков Бакенштейн пешниҳод кардааст. дар соли 1972 ҳатто пеш аз кашфи радиатсияи квантӣ Ҳокинг масъала дар он аст ки энтропия бениҳоят калон аст. гуфтан кифоя аст ки энтропияи танҳо як сурохии сиёҳ дар як маркази галактикаи мост. ай энтропияи тамоми материя ва радиатсияи коиноти намоён зиёд аст. қобили зикр аст ки сурохиҳои азими сиёҳ тибқи консепсияҳои муосир ядрои аксари галактикаҳоро ташкил медиҳад ва инҳо сурохии азими сиёҳ дар маркази галактикаи мо дохил мешавад. наздиктарин сурохии сиёҳи супермассавӣ ба офтоб аст ки дар масофаи 26 соли рӯшноӣ ҷойгир аст. дар айни замон мавҷудияти сурохиҳои сиёҳ дар миқёси ситораҳо ва галактикӣ аз ҷониби аксари олимон аз ҷониби мушоҳидаҳои астрономӣ ба таври эътимодбахш исбот карда шудаанд. якчанд равишҳо барои шарҳ додани табиати энтропия сурохиҳои сиёҳ мавҷуданд. худи сатҳ ба сурохиҳои объектҳо намечакад, зеро ба андозаи иловагӣ дар назарияи сатр дар фазои вақт мавҷуд буда дар топологияи нав ба вуҷуд меояд. вақти фазо дар наздикии
маконе ки горизонт хоҳад буд ба итмом мерасад ба вуҷуд омадааст. Бинобар ин дар дохили он ҷое вуҷуд надорад ки сатҳи онро гирифта метавонад. Аммо боз ҳам ин як танҳо назария аст ва дар ин ҷо ба яке аз саволҳои муҳимтарине мерасем ки моро аз олимон ва ҳам шаҳрвандони оддӣ ба ташвиш меорад. Агар шумо ба сурохии сиёҳ афтед ба шумо чӣ мешавад? Дар асл ҳама чиз хеле аҷибтар аст. вақте ки шумо ба сурохии сиёҳ афтидед воқеият ба ду тақсим мешавад. дар як воқеияташ шумо фавран месӯзед ва дигараш шумо дар дохили сурохии сиёҳ зинда ва безарар ба чуқурӣ ғарқ мешавед. қонунҳои физикае ки мо ба онҳо шинос ҳастем амал намекунанд. ба гуфтаи Алберт Эйнштейн қувваи ҷозибаи фазоро тавре мечаспонад ки агар объекти зичии кофӣ мавҷуд бошад. вақте ки мо ба фазо амиқтар ҳаракат мекунем вақт дурахшида мешавад ва дар марказ он беохир каҷ мешавад. ин нуқта ҳамчун ягонагии ҷозиба маълум аст. фазо ва вақт дигар маъное надоранд ва тамоми қонунҳои физика барои васфи кадоме ин ду мантиқ дигар кор намекунанд. аҷоиб шуд ҳамин тавр не? касе намедонад шахсеро ки дар маркази сурохии сиёҳ фаро гирифтааст чӣ интизор аст? дигар олами фаромӯшӣ ё ин ки дунёи дигар ба монанди филмҳои фантастикии амрикоӣ? касе намедонад. ин як асрор аст. агар андозаи сурохии сиёҳ хурдтар мебуд шумо воқеан ба мушкилот рӯбарӯ мешудед ки ҷозиба дар бадани шумо нобаробар амал мекард. аммо хушбахтона сурохии сиёҳи мо миллионҳо маротиба калонтар аст, ҳатто калонтар аз офтоб. сурохиҳои сиёҳ ба континууми кайҳонро ба дараҷае мепайвандад ки дар дохили уфуқи ҳодиса ва фазо ҷойҳоро иваз мекунад. ба як маъно шумо ба танҳоӣ ҷалб кардаед. на фазо балки вақт шумо наметавонед баргардонед ва аз сурохиҳои сиёҳ берун равед. чунон ки ягон каси мо қодир нестем ба гузашта сафар кунем. ҳамин тавр қонунҳои физика мехоҳанд ки шумо ҳамзамон берун аз сурохиҳои сиёҳ дар шакли як каф хокистар ва дар дохили он бехатар ва солим бошед. ва як нуқтаи муҳими дигар тибқи принсипҳои умумии механикаи квантӣ иттилоотро клон кардан мумкин нест. шумо бояд дар як вақт дар ду ҷой бошед, аммо танҳо дар як нусха. физикҳо ин падидаро нопадид шудани иттилоот дар сурохии сиёҳ меноманд. хушбахтона дар солҳои 90-ум олимон тавонистанд ин парадоксро ҳал кунанд. физики амрикоӣ Леонард Зюскин дарк кард ки аслан ҳеҷ парадоксе вуҷуд надорад, зеро касе клонкунии шуморо намебинад. тобистони соли 2012 физикҳо Ахмед Алимхейри, Дональд Маррел, Ҷо Полчински ва Ҷеймс Салли онҳо ба таври дастаҷамъӣ аз ҷониби IMPS мухтасари англисӣ маълуманд онҳо як таҷрибаи фикрӣ пешниҳод карданд ки таҳдиди инқилоби фаҳмиши моро дар бораи сурохиҳои сиёҳ мекунад. ба гуфтаи олимон ҳалли пешниҳодшудаи зиддият ба он асос ёфтааст ки фарқиятҳо дар арзёбии ҳодисаҳо байни шумо ва дӯсти беҳтарини шумо тавассути уфуқи рӯйдодҳо миёнаравӣ карда мешавад. фарқ надорад ки дӯстатон воқеан дидааст ки чӣ гуна яке аз ду нусхаи шумо дар оташи радиатсияи Ҳокинг кушта шудааст, зеро уфуқи ҳодиса ба ӯ имкон надод ки нусхаи дуюми шуморо дар чуқурии сиёҳ парвоз кунад. хуб, чӣ мешавад ки агар дӯстатон барои фаҳмидани он ки дар он тарафи уфуқи ҳодиса рой дода истодааст бидуни убур кардани он нисбияти умумӣ ба мо мегӯяд ки ин имконпазир аст, аммо механикаи квантӣ қоидаҳои қатъиро каме норавшан мекунад. дӯсти шумо метавонад берун аз уфуқи рӯйдодро бубинад бо истифода аз он чизе ки Эйнштейн амали ғайриқонунӣ дар масофаи дур номидааст. сухан дар бораи печиши квантӣ меравад, падидае ки дар он ҳолати квантӣ ду ё зиёда заррачаҳои бо фазо ҳам ҷудошуда ба таври муаммо ба ҳамдигар вобаста мегардад. ин зарраҳо акнун як бутуни ягона ва тақсимнашавандаро ташкил медиҳанд ва маълумоте ки барои тавсифи ин кул зарур аст на дар ин ё он зарра, балки дар муносибати байни инҳо мавҷуданд. идеяи ба миёна гузоштаи IMPS чунин садо медиҳад. фарз мекунем ки дӯсти шумо зарраеро дар наздикии уфуқи ҳодиса мегирад, биёед онро заррачаи А меномем. агар версияи ӯ дар бораи воқеае ки ба шумо рӯй дод дуруст бошад, яъне шумо дар натиҷаи радиатсияи Ҳокинг аз беруни сурохии сиёҳ кушта шудед, пас заррачаи А бояд бо заррачаи дигари Б ки бояд дар берун ҷойгир бошад пайваст шавад бо уфуқи ҳодиса. агар дар асл диди шумо дар бораи рӯйдодҳо мувофиқат кунад ва шумо аз дарун зинда ва хуб бошед, пас заррачаи А бояд ба заррачаи С дар ҷое дар дохили сурохии сиёҳ ҷойгир бошад.
зебоии ин назария дар он аст ки ҳар як зарра танҳо ба як зарраҳои дигар пайваст шуда метавонад. ин маънои онро дорад ки зарраҳои А бо зарраҳои Б алоқаманданд, аммо бо ҳардуи онҳо дар як вақт чӣ мешавад дар дохили сурохии сиёҳ муайян кардан ки бо кадом заррачаҳои дигари А бо ҳам алоқаманд аст ниҳоят душвор аст. хоб, ин қисми 1 буд ва умедвор ҳастем ки ба шумо писанд омад. барои баромадани қисми 2 ҳамин видеоро дастгирӣ кунед.